салом тамошобини азиз ва дугонаҳои меҳрубон, ҳама кас хуш омадем ба канали мо. Умедвор ҳастем ки ҳамаи шумо хубу саломат ҳастем. Агар ай мо пурсем, худо ба шукр мо ҳам созем. Навори имрӯзаи мо аз берун сар мешавад. Хеле ки мебинем дӯстони азиз, ҳаво беҳад хушрӯ, якчанд рӯз хунук карда, имрӯз бо ҳаво офтобӣ беҳад хушрӯ ва ҳамиҷа ман Мансура камтарак беруно аниқтараш гӯем сентро овардам ва гуфтам ягон лимпопои нав, ягон ҷойи нав бошад ки кӯдак камтарак бозӣ кунад. Хеле ки дар видеои пешина гуфтам, шавҳарам як 3-4 рӯза командировка аз тарафи коршон рафтагианд шаҳри Пусан. Мансур бошад дӯстони азиз, бе дадаш беҳад зиқ шидай, ки телефон гап занем гирия мекуна ёки меравад пеши дардам меиста ва барои камтарак фаромӯш шиданаш ман гуфтам ягон ҷойи нав ёвем бозӣ кунаду камтар фаромӯш куна ҳамун бозикати машғул шуда аёдаш буроя. Ва ҳозир бошад дӯстони азиз, як ҷоя тамошо мекунем шаҳра, ягон лимпопо меёвем ва боз ман барои шумо ягон видеои нағз карда ҳатман пешкаш мекунам. иҷа бошад дӯстони азиз, даруни метро, инам хел ҳар гуна нӯшокиҳо ву магазинои хӯрокаву либосаю ресторанҳо, умуман гӯем ҳама чӣ ҳастай ва дар даруни метро нарх арзонтар аст назар ба берун. ва ҳозир бошад мо як намуд нӯшокӣ заказ кардем, то тайёр шиданашад намин наздикира камтар тамошо мекунем, барои шумо ягон чиз сёмка мекунам. Албатта ки якаи Мансур иҷозатиянд, кати Мансур рости беҳад қин астай сёмка кардану гаштан, ғам метиҳад намемона сёмка кунӣ, ё телефон мега гирия мекунад ё ягон чӣ мега гирия мекунад, барои ми қинай. Агар ки дадаш бошад нигоҳ мекунанд, чӣ мекунанд, телефоншон метиҳанд, хаб мекунанд. Леки хай бо ман барои шумо кӯшиш мекунам ки ягон чӣ нағз сёмка кунам. иҷа боша инам хел либосои тирамо зимистона аллакай овардианд. Хеле ки мебинен инамин жемпирча 14 000, анаиш бошад 22 000, калтача мекин барои ами таги палто пӯшидан созай гармаки хушрӯ. дӯстони азиз, иҷа бошад дар инами мағозаи калон бо номи шинсаги мо як лимпопо беҳад нағз ёфтем ки ҳозир аввал камтарак мағозаҳоро тамошо мекунем, баъдан боз мерем лимпопо. иҷада ҳама чӣ ҳастай, хӯрока, либоса, боз якчанд ҷоҳои дилхушӣ, лимпопо барои кӯдако, ресторанҳо, хулас ҳамаи чӣ ҳастай, вале нархи либосу хӯрока иҷада тамоман гӯем қимат ҳастай. Дигар мағозаҳо фарқ мекунад. Кати Мансур хеле ки гуфтам камтарак қинай, барое ки дар коляска мешинад, камера кардан намемонад, вале то тонистагӣ ман шумода нишон метиҳам ва иншолло боз ягон рӯзи дигар омада ба ҳазур якҷоя ҳамаи ҷоша тамошо карда нархоша мебинем. Мансур ин тараф бебоз кун, охи иҷада як гала бозча мондагӣ ва бинен тарафтам қадар бозча мондагӣ, не ки намекуна бозиям, иҷада намедонам чӣ ёфтагия ки обуш дар дасташ истодай. Намехоҳед дӯстони азиз, лимпопода растем, нигоҳ кунед чӣ хел шароити лимпопошон нағзай барои кӯдако ҳамаи чӣ муҳайё кардагиай. Намехоҳ кӯдако бозӣ доранд. Мансур бошад айнамиҷа ҳеҷ ҷо намеравам, ҳамқа мебарам пеш бозчо мемонам, ҳозирашта ҳамо чизе да ҳамҷа интересни тофтасташа. Бо вақте ки дуромадӣ попшита ҳатман мекашӣ, баъд якта шкафча метиҳанд барои попшиву сумка ва ҳамха чизои шахсӣ мондан. Ана иҷа боша барои падару модаро мисол шиштан кӯдако бозӣ мекунанд, баъд метавонед ки ҳамҷа ништа интизор шавед.
нархаш бошад дӯстони азиз аз мо ҳамагӣ 15,000 шед. Барои кӯдак 10,000, барои касе ки дурояд бо 5,000 дигар ҳисоб мекунанд.